тавре шаҳрвандони аз фаъолияти милитсия огаҳӣ дошта медонанд санаи 10 ноябр дар ҷумҳурӣ рӯзи касбии кормандони милитсия таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат роҳбарияти риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд байни шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказӣ мусобиқаи футбол ташкил намуд. мусобиқаи варзишӣ санаи 20 октябр оғоз ва то арафаи иди касбӣ идома хоҳад ёфт. мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва баланд бардоштани рӯҳияи варзишии ҳайати шахсӣ бахшида ба рӯзи Конститутсия ва таҷлили рӯзи касбии кормандони милитсия мусобиқаи dastavии футболи хурд ташкил намуданд. мусобиқаи варзишӣ байни дастаҳои шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баргузор хоҳад гашт, ки барои иштирок 12 даста номнавис шудааст. маросими кушодашавии чорабинӣ бо иштироки роҳбарияти риёсат ва ҳайати дастаҳо санаи 20 октябр дар майдончаи футболи хурди шафати варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. муовини сардори риёсат полковники милитсия Олимҷон Бурҳониён суханронӣ намуда варзишро қосиди сулҳ ва омили солимгардонӣ унвон кард. қайд карда шуд, ки чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама имконият медиҳад таваҷҷӯҳи ҳайати шахсӣ ба тарзи ҳаёти солим ва обутоби ҷисмонӣ бештар шавад. мусобиқаи дастаҳои шуъбаи ташхиси криминалистӣ ва шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ба раванди мусобиқа оғоз бахшид ва дар ин сабқат футболбозони дастаи шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир нисбати ҳарифон маҳорати хуби варзишӣ нишон дода бо ҳисоби 8-2 пирӯзӣ ба даст оварданд. ҳамин тариқ бозӣ байни дастаҳои шуъбаи кадрҳо ва шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ бо ҳисоби 3-2 бо ғолибати шуъбаи кадрҳо хотима ёфт. ҷараёни мусобиқа нишон медиҳад, ки дастаҳо омодагии хуб диданд. тавре аз кумитаи тадорукоти чорабинӣ иттилоъ доданд, мусобиқа аз рӯи системаи даврӣ гузаронида шуда ҳамарӯза ташкили 3 бозӣ дар назар аст. мураббиёни федератсияи футболи хурди вилояти Суғд ва кормандони шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазорати корҳои дохилӣ мусобиқаро доварӣ хоҳанд кард. мусобиқа то арафаи иди касбии кормандони мақомоти милитсия идома ёфта ғолибон зимни таҷлили рӯзи милитсия, ки ҳаммасола 10 ноябр ҷашн гирифта мешавад, бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ мешаванд.